Срочно 5 соати дига вақт мондагие, ки ту фикр кини, ё хонара мегирӣ, ё BMW X7 мегирӣ. Ина туям тамом шид, ина рӯзам тамом шид, ина финалам тамом шид. То ҳолиам хоҳӣ, брат? Стоп, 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 стоп! Ҳамагӣ 5 соати дига мондагия. 5 соат пас финали бозии хона. 5 соат пас як кайтида ман ҳамон BMW X5 бе пулай комментария подарка мекунам. Э бача, ба як билет соҳиби дута мошин мешавӣ. Ровно 5 соат пас анами Кемрира як кайтида ман болои хона бе пул подарка мекунам. Бадро риск, ки 5 соат пас ту соҳиби анами BMW GC мешавӣ. Э бача, ҳами қаруз гап зади, гап зади, ба он WhatsApp ягон фоида надидӣ. Не ки 5 соат пас айни WhatsApp ту фоида мебинӣ. 5 соат пас финали бозие, ки дар дури хона 75 000 сомон дар тиллоай. Кадом нафаре ки ҳозир медирои, 1200 сомон дар билет мегирад, ҷош дар як телефон подаркаш мешавад. Бо анам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Ҳозир як дона билет бигӣ, ҳам хонара қабул кун, ҳам анами Кемри дираха. Любой тат сухан ки, дари хонат мошинта мебарам. Рақамҳои 14 14 WhatsApp, рақамҳои 39 39 карта. Кемрира бар падар те BMW X7 қати худат дигар доша мегирӣ, кайфи бад мекунӣ. 5 соат пас, э бача, ту соҳиби анам хонае ки мешавӣ, ки ту мерафтӣ ҳар рӯз дар Москва кор мекардӣ. Совети мара гӯш кунӣ, ба 55 сомон ту никогда камбағал намешавӣ. Ҳамагӣ 5 соат мондагиай. Ҳа бача, айбан 30-40 сол гузашта, ҳолиам хоҳид аз зиндагӣ. Нигоҳ ки, 5 соат пас финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC. Имрӯз соати 22:00. Срочно 5 соати дига вақт мондагие, ки ту фикр кунӣ, ё хонара мегирӣ, ё BMW X7 мегирӣ. Кадомиша гирифтӣ, болоиш анами Кемри ду подаркатон мешавад. Э бача, ба як билет соҳиби дута мошин мешавӣ. Ҳамагӣ 5 соати дига мондагие. 5 соат пас анами BMW X5 як тетида ма бе пулай комментария подарка мекунам. Брат, ами билет гирифта наметонӣ, фарқ надора, ту майдаи калони, любой кас метавона бидура комментария куна, любой кас метавона соҳиби BMW X5 шавад. Ё дори BMW GC-ра як гуда як хоҳарак зада буд. Таманам хеле бисиланам хоҳарак метавонӣ дар ҳаёт риск кунӣ. Ина туям тамом шид, ина рӯзам тамом шид, ина финалам тамом шид. То ҳолиам хоҳӣ, брат? Бадро дар ҳаёт риск, ки 5 соати дигар мондагӣ. 5 соат пас соҳиби мошин мешавӣ. Ҳозир як дона билет бигӣ, ҳам хонара қабул кун, ҳам анами Кемри дира қабул кун. Э мардак, ман гуфтам, ки ман 200 000 сомон анам нафарида подарка мекунам, ки мегӯяд, ки бозӣ махинация дора. Бадро ака ку, биё, махинацияи бозира биё, баъдан худат хулосата бирор. Рақамҳои 14 14 WhatsApp, рақамҳои 39 39 карта. И анам WhatsApp Душанбе Сити ҳастай, браҷон. Э бача, ҳами қаруз гап зади, гап зади, ба он WhatsApp ягон фоида надидӣ. Не ки 5 соат пас айни WhatsApp ту фоида мебинӣ. И анам WhatsApp ҳастай, ки тура соҳиби анаи мошино мекуна. Ӯ WhatsApp арӯз тура соҳиби ягон чӣ намекуна, просто так вақта хирсанд мекуна. Не ки фикр намекунӣ, ки умри ту ё вақти ту просто так гузашт, бар рафт. Ҳа бача, айбан 30-40 сол гузашта, ҳолиам хоҳид аз зиндагӣ? Чӣ кор кардӣ? Ай тамошо кардана, ай просто так гаштан фоида нест. Барои ҳам дар ҳаёт бидро риск, ки 5 соат пас финали бозиай. 5 соат пас ту соҳиби хонаи анам орзуҳот мешавӣ. 5 соат пас, э бача, ту соҳиби анам хонае ки мешавӣ, ки ту мерафтӣ ҳар рӯз дар Москва кор мекардӣ. Бифорад билет бигӣ, нафорад нагӣ, болои хона як Кемри ду подаркай. Ҳамагӣ 5 соат мондагиай. Дар дури хона чалаи тиллоай, браслет тиллоай, дастмонаи тиллоай дар дури хонаи бача, ҳам пулаю, ҳам хона.